дар ноҳияи шаҳри Туз низ чун дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дави миллӣ бо иштироки дӯстдорони варзиш ва кормандони ташкилоту идораҳои давлатӣ, хонандагони муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳия бо беш аз 4000 нафар баргузор гардид. Дар ин рӯз бо иштироки фаъолонаи дӯстдорони варзиши сабук дави миллӣ дар масофаи 5 километр гузаронида шуд. мавриди зикр аст ки рӯзи дави миллӣ одатан дар ҳама шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз рӯи масофаҳои гуногун муайян карда шуда, ҳадафи он таҳкими тарзи ҳаёти солим, рушди варзиш ва оммавӣ гардонидани варзиш дар саросари кишвар мебошад. дар ноҳияи шаҳри Туз иштирокдорони ин чорабинӣ дар ҳайати намояндагии сохторҳои давлатӣ, омӯзгорону хонандагон, корхонаҳои хусусӣ, намояндагони ташкилотҳо фаъолона ширкат варзиданд. ин тадбири варзишӣ дави солимӣ, дави миллӣ, давидани олимпӣ дунёро тасхир карда, дар ҳама канори кишвар чун воситаи беназир нигаҳдорӣ ва барқароркунандаи саломатӣ, обутобёбии ҷисмонии хуб эътироф гардидааст. ба иттилои ташаббускорон, дар ин чорабиниҳои варзишӣ зиёда аз 4000 нафар варзишдӯстон ширкати фаъолона доштанд. сипас дар масофаи 5 километр намуди варзиши велосипедронӣ байни дӯстдорони ин диштаи варзиш гузаронида шуд. чуноне мушоҳида мегардад, дӯстдорони варзиши велосипедронӣ дар кишвар кам набуда, ҳар яке аз иштирокдорон кӯшиш ба харҷ медоданд, ки аз ҳарифони мусобиқаашон бартарият дошта бошанд. дар ин чорабиниҳои варзишӣ дар баробари мураббиёну дастпарварони муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳия варзишдӯстон иштирок намуданд. чорабинии дави миллӣ ва марафони велосипедрониро роҳбарияти ноҳия ифтитоҳ бахшида зикр дошт, ки ин чорабинии сатҳи баланди варзишӣ дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзи дави миллӣ ҳамасола дар қаламрави мамлакат якшанбеи 3 моҳи май гузаронида мешавад ва ҳадафи асосӣ ба таҳкими тарзи ҳаёти солим, таъмин намудани рушди варзиш дар мамлакат ва оммавият касб намудани варзиш миёни ҷомеа нигаронида мешавад. баргузории чунин чорабиниҳои варзишӣ ҳамасола дар ноҳияи шаҳри Туз мухлисону ҳаводорони варзиши сабук меафзояд. пас аз сабқату нерӯсанҷиҳо ҷамомат баргузор шуд ва ғолибони ин чорабиниҳои варзишӣ аз ҷониби ҳайати тадорукот ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳия бо ифтихорномаву тӯҳфаҳо қадршиносӣ шуданд. рӯзи дави миллӣ ва марафони велосипедронӣ дар ноҳияи шаҳри Туз дар сатҳи баланди ташкилӣ гузаронида шуд.